ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо газна ва хусусиятҳои шифобахши он мебошад. газна дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон месабзад ва онро дар баъзе маҳалҳо бо номҳои гуногун, яъне ки тавланг ё ки сӯзанак ё газанда ва номҳои дигар истифода мебаранд. зеро агар ин талла кунад, яъне бигазад, баданро вараң мекунонад. баргаш ба барги тут монанд буда дар аввали баҳор нашъунамо мекунад. хислатҳои шифобахши он, агар онро куфта, яъне ки майда карда ба узве гузошта банданд, моддаҳое ки дар зери пӯст аст ба рӯи пӯст мебарорад, пӯстро захмин мекунад, вале варамҳои сахтро таҳлил медиҳад ва агар инро бихӯранд, охлоти ғализро рақиқ мегардонад, пешоб, ҳайз ва ширро ҷорӣ мекунад, арақ меоварад, қувваи боҳро, яъне ки қувваи шаҳвониро бармеангезонад, узвҳои дарунӣ сина, шуш ва меъдаро аз моддаҳои ғайрипок, яъне ки моддаҳои ифлос пок мегардонад, даҳани бачадон, гиреҳи ҷигар ва сипурдро мекушояд. баргашро дар об ҷӯшонида, он обро бо оби ҷав дар омехта бинӯшанд, бемориҳои узвҳои дарунии синаро ки иборат аз дамкӯтаҳӣ, ростнафас мебошанд, шифо мебахшад ва узвҳои дарунии синаро аз ахлоти ғафси часпак пок месозад. агар баргашро куфта дар бинӣ ҷо кунанд, хунбиниро боз медорад. агар барги тарашро куфта ба пешонӣ гузошта банданд, низ хуни биниро мебандад. агар инро ба бачадоне ки аз фарҷ берун баромада бошад гузошта банданд, бачадонро ба ҷои аслиаш мебарад. яъне ки бачадон агар аз ҷои аслиаш ҷояшро тағйир дода бошад, онро куфта бачадон ба ана ҳамон аз поён банданд, бачадонро ба ҷояш мебарад. дигар хусусиятҳои шифобахшии он дар он аст ки агар курьяра, яъне дубайла ва пӯчакҳо гузошта банданд, онҳоро мекафонад. ба озахҳо банданд, онҳоро хушк карда меафтонад. хусусан инро бо асал дар омехта ба кор баранд, таъсираш зудтар зоҳир мегардад. инчунин печиши асабро ҳам ба ислоҳ меоварад. бо мумравған сиришта, яъне омехта, аз рӯ ба сипурз гузошта банданд, иллатҳои ин узвро дафъ мекунад. агар онро пухта бо равғани зайтун хамир карда гузошта банданд, варами баногӯшро дафъ менамояд. тухмашро бихӯранд, барои дамкӯтаҳӣ, сулфа, иллатҳои узвҳои нафас ва водянке, яъне истисқо дору мешавад. сафро, зардоб ва балғами часпакро аз бадан хориҷ месозад. барои иллатҳои сипурд ва гурда дармон мебошад. қувваи шаҳвониро қавӣ мегардонад. агар инро бо сирку асал бихӯранд, дарди гурда, паҳлӯ ва сипурдро ҳамон дам таскин медиҳад. агар инро бо решаи бепӯсти ширинбия якҷо дар об ҷӯшонда, он обро бинӯшанд, хичакро, яъне ки пешобдонро аз рим, яъне ифлосиҳо, чиркҳо пок мегардонад. агар инро бо тухми карафт ва шири гӯсфанд бихӯранд, боҳро, яъне қувваи шаҳвониро ниҳоят тез мекунад. бо шароб ё шома балғамро ба ислоҳи сабук дафъ мекунад. агар ин тухмашро куфта бо асал хамир карда, латта ё пахтаи покро ба он олонида занҳо аз так бардоранд, ҳайзи қатгаштаро равон мекунад. хусусияти дигари шифобахшии газна дар он аст ки ба олати мардонагӣ ҳам таъсир мерасонад, яъне онро калон мекунанд. агар онро лат карда бо асал хамир карда гузошта банданд, яъне олати мардонагиро калон мекунад. куфтаашро бо барги сагангӯр, барги зуф якҷо омехта карда, бо маска хамир карда, чун марҳам ба захмҳо ва саратон гузошта банданд, онҳоро шифо мебахшад. агар тухмашро танҳо куфта гузошта банданд, варамҳоро таҳлил медиҳад. баргашро куфта гузошта банданд ё куфтаи онро бо асал хамир карда ба олати мардонагӣ ва каширон бимоланд, қувваи шаҳвониро зиёд карда, олати мардонагиро ба ҳаракат меорад. оби газнаи тарро дар даҳан ва ҳалқ гардонанд. барои даҳон ва ҳалқ он доначаҳое ки пайдо мешавад шифобахш мебошад.
аз ҳад зиёд истеъмол намудани газна ба узвҳои дарунии рӯдаю меъда ва дигар узвҳо хатарнок аст. барои ана ҳамин олимон исбот карданд ки дар як рӯз тухмашро то 2.5 грамм яъне ки 2.5 грамм бояд ҳар як шахс истифода барад ва дар ҳолати зиёд истифода бурдан он маҳсулотҳое ки тармиҷоз аст онҳоро бояд бихӯранд, зарарҳои инҳоро рафъ месозад. ин буд каме маълумот дар мавзӯи хосиятҳои шифобахшии газна. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, ба дӯстонатон равон созед. ҳамеша худованди азза ва ҷалла нигаҳбони шумо бошад ва мо мехоҳем ҳамеша шумо саломату сарбаланду бардавом бошед. мавзӯъҳои дигари моро интизор бошед. худо ҳамеша шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад.